Ассалому алейкум ҳамватонони азиз, имрӯз 19 октябр 2022 сол. Ассалому алейкум бародарони азиз, видеоро то охирча тамошо кинед. Бо рози шаҳри Турсунзода ба Колхозобод бор кардесем. Бачаҳо бор кардесай. Айда тонна то 1 килора бор қабул кардан мегирем. Мошина мондагиай. Хуб рӯзи шанбе бозор бор мекунем. Насиб иншоалло. Алоқа ба бормадан гирен 3-4 та номер ҳаст. Кадомаш кор накуна бо гашт занг мезана, пропорция мебошад. Боротон бўлса срочно алоқа ба бормадан гирен. Ҳамватонони азиз, мо ай Москва, под Москва ба Тоҷикистон бор равон мекунем. Ба Тоҷикистон шаҳри Турсунзода, шаҳри Нав, Ҳисор, Душанбе, Уяли, Хуростон, Қурғонтепа, Колхозобод, сон Колхозобода мерем тарафои Хатлон. Ҳамватонони азиз, насиб карда бошад ина мошин омад, мошина мондем. Хуб, склад худо насиб карда бошад, бор пур, ина склад пур, худо насиб карда бошад. Ҳамватонони азиз, насиб рӯзои шанбе, якшанбе борро бор мекунем. Кадомтон бор дошта бошед, ин ҳамин номеро да занг занед. Ҳамватонони азиз, кадомтон территория Москва, под Москва 100 кило, 200 кило бор зиёд дошта бошед, ин ҳамин мошино территория Москва 100 кило, территория под Москва 200 кило зиёда доставка бепул. Бо яр бори дига номерора нишон метавонем. ҳамватонони азиз, 8903 001 7863 ин ҳаминҷа бо номеро. ҳамватонони азиз, видеоро поделиться кинед, класса зер кинед. ҳаматонда раҳмат.